Салом алейкум дӯстони азиз. Имрӯз як навгуние ки бисёр одамо парзан ака мо як навгунии штеги чӣ кор кунем, чӣ хел кунем. Яъне ки нигоҳ кунед, яъне штрих-коди пештарае ки валбарис печат мекунем ман ин хел буд. Яъне дар баъзе одамо уже аллакай каме пештар обновӣ штаги буд. Ман ин хел штаги штрих-коду. Яъне на тарсида чизе ҳаст нест, ҳамон хел печат кунем, рӯӣ кунем. Яъне камтар ки бая гуфте ки защиташона яъне пурқувваттар кардагиан дар ҳамиҷа. И просто барои защита ҳам штрих-кодро, ҳам яъне QR-кодро дутаре якта кардагиан. Ба ҳамин хотир яъне якчанд защита кардагиан, чунки аввал ино чӣ хел буд, яъне равон мекарди, ин термопленка аст да. Яъне танаш як чиз мешакид, як мисол се бор хел ягон чӣ мегӯям тана ягон борд ягон чиз мешакида мешид. Баъди ҳамо и уже аллакай хонда намешуд. Ба ҳамин хотир ин хел кардагиан ки дигар товаро гум нашавад. Хоб алло нигаҳбонатон.